Салом алейкум, апо, хуаро, додаро, ако, ҳама каса созен хубен зинда сарбаланд бошен. Мисли вақта мо қарор дорем мошинбозори шаҳри Шанбеда уҷоби мардум ҳама абро омада рафтем мо мошини арзон кофтесем баҳри шумо. Якчанд мошини нархҳои дастас арзон арзанда партаги пешкаш шумо мекунед, шумо фақат чико мекунед меҳнатуро қадрдонӣ кунед. Неми лайк ҳеҷ нест, ай лайк ба худо қасам ман на ягон сум кор мекунам, просто ҳамин лайкҳо зиёд мешава бардаро ку ҳамун ҳамода мотиватсияи кор мешава. Вақте лайкҳо зиёд шид бардаро ҳамин навори мо пурра ба баландӣ мехеза. Бо як бародари мо ҳам подписчики ҳам мо мешава бардаро, ҳам соҳиби як мошини арзону арзанда мешава бардаро ва садқа меҳнатҳо чанд қа қадрдонӣ кунед, ҳам қа гуфти гапҳо дастгирӣ кунед. Мо ҳам режими кора сахттар мекапем. Бардаро кадоми айбозии чипта харидорӣ кардаги нестем, бидроен дар номтон садқаи ҳадди аққал яктай дутаи бихарем партоем. Диден дар насиби тақдиртон хе сечкача авио мотор ди автомат хе миёй аймам мебаиша шербача. Рақами WhatsApp осонай бардаро 556 320 салом на чек тафата автоматиш дёкчи бозиму мешава бардаро. Рафтем ҳаматона интизор рӯзи финал бардаро рафтем ҳама каса дастгирӣ мекунем. Бардаро Opel Хечибек, Астраҷи Хечибек мошин гарин қаду қоматак соза хе бо ба дилипрози ҳама каса тамошо мекунем, хайдоро боша бем сотон қад ба дилипро хайдорӣ кунем. Соч 2000 ака 99 сол бардаро ҳуҷҷат солна утил дора ака. То охири сола ҳуҷҷат дора, утилизатсиярам кардаги тайёр бардаро, маромат ҳолати танаш. Мошин хулас бардаро берунаш кор надорад, дискачаҳои заводскои худаш 4 балнак яглая хела ҳолати қафош. Як ҳолати багаж ҳамине ку қафош задагӣ дора надора. Маромат атсекои қафо бо самферчаша бинем бо. Маромат ҳолати тараф, як ҳолати салоншо мебинем. Дарои қафо ручной, ҳолати салон, потолокш тоза. Дар пеш электро, регировка бакои ду тарафа мултирул, коробка боша механик, кондиционердор, мебел салон бардаро. Ҷам биё капоча бардор. Маромат як ҳолати моторшо не ҷош камтар слишком тангай. Як ҳолати моторшо мебинем бардор, не ки мошин да дромерин гап нест бардора, як шаши простой фуки мошин нозада чашко кафидаги варид нест. Стойкои ланҷроно ҷош дакина тракша меган аканавай. Биё. Нарх боша бардаро 52000 сомон, боз муомила мешава бардаро. Рақаму табугу ака? 901 70 38 13. Маромат рақаму зер намуда занзани алоқа даброи мошинча идеалне ба дилипро омада хайдорӣ кунед. Маромат бардаро Hyundai Elantra солиш 2011 70000 поён бардаро видеоро нагзонда бо диққат тамошо кунед. Ҳамин фарои пешами барин дромберин ремонт мекунед, тамом сат филмс якад бам пербез не ки зато нарх арзанда. Солна ҳуҷҷат утил дора ака? То охири сола ҳуҷҷат утил дора, не ки дискачои ранг стили лимитеди доштаи бардаро. Маромат ҳолати тараф. Маромат ҳолати тараф. Як ҳолати салоншо мебинем. Биё ину мешава бои. Дарои қафо электропакет, маромат ҳолати салон, салон ҳолати салон бардаро. 4 дар электро, блокировка дар, регировка дар, ду тарафа мултирул, коробка автомат, хулас климат контрол дай бардаро. Биё капоча уик. Мошин бардаро хай ясни сум расход дора, надора не расход дора, расходи по мақсади ай Subaru Vineshka. Ҳолати фартуки пеш бардаро, маромат ҳолати стойкои ланҷроно, мотор 1.6 донс бардаро. Нарх боша бардаро 69000 сомон, боз муомила мешава. Рақаму табугу ака? 907 77 76 68. Маромат рақаму зери намудаи занзани алоқа даброин. Бардаро Mercedes E-Class 211 кузов хайдоро бошен, алоқа даброин. Нархи дастрасай бардаро 2006 ё 8 ака? 2008 сол рестайлинг бардаро. 4 балонак шинаб дай бардаро, хулас бампери пеш патроникадор бардаро, ана як 6 моҳи дига ҳуҷҷати солона утилизатсия дора. Маромат ҳолати тараф хай сафед бо бахчаи бардаро, харидшам, равишам, любойшам. Ду груштела бардаро, авио моторш бо зури бадан ё севни майхе 28 тари нест бардаро. Як ҳолати салоншо мебинем, салон зардаки хушру, бо задни шторкам доштаи бардаро, маромат ҳолати салон, потолокш тоза. То казирок ҳама чи часпондагӣ, скаминко лифт, ду тарафа мултирул, коробка боша автомат, климат контрол дай бардаро, монитор калон бардаро, скаминко ар ду тараф лифтай. Биё капоча кишо ака? Хулас боз як ҳолати моторшо мебинем.
Абиё мотор севними 6 цилиндра бардаро. Ҳолати фартуки пеш мошин нозада бардаро, стойкои ланҷроно ҷош дад. Ака двд 4d? двд, тимол двд камрасход. Наш боша бардаро 70 чанд ака? 72500? 500 дигар бубаре чи 72000 сомон боз муомила мешава. Акамо кам шухай аҳамият наметем, рақамота бугу ака. 904 08 41 08. Марама рақамо зердан илтимос бардаро. Ака меган ки ами илтимос бардаро мардуми ютуб аз шумо эҳтиромона хоҳиш ами вақти Тоҷикистону Москваро нигоҳ карда занг зада бисёри бардаро ҷалб шудеста ки илтимос соат 1 шоя барои мошин занг задеста. Илтимос соата дида занг занен, харидоро бошен, алоқа даброин бардаро. Салом алейкум бардаро, подписчикои ютуб канали Топ Мошино ва Топ Мошино 01. Ҳамун рӯзе ки расид бардаро ки финалам аниқ кардем. Ровна ба дастгирии беҳтарини шумо мо рӯзи финала аниқ кардем. Рӯзи 25 ноябр соатҳои 8 ба вақти Москва 10 шаби ба ватани худмон финали инами бозӣ худо хоҳад мегзара. Бардаро айҳози будроин дастгириёра кадам бигирем ки мақсад чиптора тезтарак аки шарт неста ки финала ба 26-27 ра бикунем. Ҳамин дастгириётон ҳам хеле хуб кадам бигирем бардаро будаже дар 20-23 мумкин 100 билет не 100 чипта шава бардаро. Медорем айҳози дастгирӣ мекунем. Финал амон гуфтем на марҳамат финал амондем бардаро рӯзи 25 ноябр. Ки бардаро бозӣ мо ҳама вақта честни буди честни мерава. Медонем ки эфир дар канали Топ Мошино мешава, Топ Мошино 01 ва Instagram ва TikTok ва Telegram канали Топ Мошино да эфир мешава ки зиёда ай 10000 одам ба камиш моро тамошо мекунад бардаро. Ба дили пур метонен айҳози чиптотона харидавам бигирем ки нархи чипта нархи дастаса 45 сомон. Я риски шербача диди дар насиби тақдими хеле шоҷоиза омади айма бурди. Нархи як дона чипта ба ҳама дастас 45 сом 10 та бигирен як та туфа мешава бардаро. 10 донагои чиптое ки шумо мегирем ку аксияои хирча дора. Кадоме 10 дона чипта мегирам, ма як та ҳисоби худам туфа меша, обши шумода 11 дона чипта мерава. Боло и ҳама ёда насиб боша як iPhone 17 Pro Max туфа карда меша. Биё як дар бораи мошинчото маълумот метавам. Сечкачаи пеши бозор, комплектация элеганс бардаро, мошинои хуб мондагиам. Лабаои антиблик. Хубиш дар чия ки автомат бардаро, коробка автомат. Комплектация элеганс, обогрев сидени, асер, задни шторка, партроника, қафо, ҳама чӣ дора бардаро. Хубиш бо дар чия ки дискош аден, дискои 210 ҳамедонем ки ба камиш 4,5-5000 сомон. 4 та диска баллонои пачка хеле задагӣ. Хеле ки мошинои тайёрам барои шумо, барои дастгирии беҳтарин то сидан хоҳиш мекардам бачаҳо ина марҳамат сидани пеши бозор, дискачои размери 15 шапалоқ, размери 15 шапалоқ ҳамедонем ки ба камиш 3000 сомон. Қати баллонои нав. Метонен айҳози нами рақамои WhatsApp ки дидесем 556 320 салон чек та парто автоматиш ёкчи ба меша шербача дрон полни салафан печ клёнка печ мошинчо гарени зурай анаи сеюм шоҷоиза мешава ки ваз 2107 бардаро дискачои размери 16 торсай бардаро размери 16 ба камиш 5000 сомон қати 4 та балонакои нав як сола ҳуҷҷат утилизатсия гап хаварош қатия бардаро системаи музикаи зур монитор панитор ҳама чӣ дора бардаро 2011 обши 32000 пробег дора мошин раднои краска раднои детала шумо медонед ки хеле мошинои мусурпусур намемонад мошинои зиндадил мемонад бисёри мардум айман мошин бурд кардагиан то ҳозира дар хизматам гуфти ки бо хизмат чона кардесен ами мошинам насиб боша хизматия баъзе бардаро агар ба пул гуфти гапо ниёз дошта бошам мешава ки бисёр савол мешава ки акам шоҷоизои моро ягонча мисол бурд кунем агар меша ки ба ҷош мо пул бигирем метонем бардаро ами биё агар маъқул наши ҷош да сума айма зинда мегирем рақамои WhatsApp ба ҳама гуфти гапо маълумай ҳам зери наворда ҳам пеши мошинода 556 320 салом нес чек та парто автоматии иштирокчӣ бозӣ мешавад бардаро масадқа медорем я ҳама каса додарактон дастгирӣ мекунем тезтарак бозира ҷамъбаст мекунем финалам даже интизор наша пешакӣ бояд гуфти гапо ҷашниш бигирем бардаро рафтем бардаро Opel хечбек нархи дастас ай 30000 поён кадом успед када шири модаш да гуфти гапо ҳалол дискачои спи салон сиди салон 97 яка 97 сол солона ҳуҷҷат утилизатсияш кати омади шербача бардоштем марамат олати тараф зак олати тараф шамидем як олати багаша марамат ацекои қафо марамат олати тараф хайрдоро бошем бардаро омадам гирем майда марамат олати чашкош бозад вид камера дошта дискачои спис не ки дай нархам ондесам афкин мер руанира апшикачои хушру сиди салон паталокш бад нест марамаду дар пеш электра коробка механика ҳами ҷои арабако шаи сус мекне кор мекне усш ба хайра бардаро
дар маҳкамшавиш ҳамаш зур бардора. Бия капоти ра уи кака. Уяҷа. Мотор тимболи 1.6 простой марама чашков варид нест. Ҳолати фартуки пешно зада. Наш боша бардора 29000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табугака 908 81 87 13 марама рақамо зер навда занзан алоқада бурин. Омад бардора Kia Sportage мардум хоҳиш кардан вагони састани зур корейски мотори дизел қати гуфтан рафтан обязательно сёмка ки на марҳамат бардора мошин нав 4 рӯз пеш дромадагиай вагони тоза 4 та балонои нав қати бардора мақсад Америка нест бардора Корея. Тимболи Корея дизел гарини хариди зура хеле мардум якачин мекунанд мекунанд тимболи састани вагон. Марҳамат ҳолати тараф як ҳолати салонша мебинем. Дар рӯи қафо электропакет салон кожни салон потолокш тоза винкодои ҳар як детал кузов ҷо шуда безключовой доступ 4 дар электро блокировка дар бакоё қачавак ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат обогрев сидени бардаро ана климат контрол монитори заводскои хулас стар стоп. Хай мошин ба тарифа ҳаст бардаро барои ки корейские тоза абё мотор ана и чанд мешаванд ё ду мешаванд ака 1.7 меша 2 мегана мидан 1.7 дизел дар ҳисоби дехват 2 қайд мешаванд ака марамад олас фартукиаш пешно зада мошин умма задагӣ неста баъд қошдор будай бардаро дидесен 2015 бисёрш беқошан 90% хариб беқошан бардаро наш боша 119000 сомон боз муомила мешава. Расход 5 литра дар 100 км 5 литр расход дошта нормальный зур 119000 сомон боз муомила мешава. Рақамо табугака 209 01 60 00 марама рақамо зер навода занзан алоқа дабрӯин.